салом дӯстон ва мухлисони MMA тоҷик ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. имрӯз мо ба шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз MMA тоҷик пешкаш мекунем ва шумо бошед моро бо лайку комментарияҳои худ дастгирӣ намоед. ташаккур. Тинков беҳтарин иқдомро баҳри мизоҷонаш пешниҳод кардааст. акнун шумо метавонед тавассути корти Тинков Блек ба Тоҷикистон то 20 000 рубл бе комиссия маблағ равон кунед ва инчунин имтиёзҳои зиёдро дорад. силка дар комментария ҳаст. даромада кортро фармоиш диҳед, худи кормандони бонк ба назатон омада кортро ройгон ба шумо месупоранд. ҳангоми бо силкаи мо ки дар комментария ҳаст даромада фармоиш додан ба шумо хизматрасониҳо ройгон хоҳад шуд. барои як рӯз муваффақ шудан 10 сол омодагӣ лозим аст. алҳамдулиллоҳ барои ҳар лаҳзаи ҳаётам. чунин сатрҳо навиштааст варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов бо гузоштани аксаш дар Инстаграм. инчунин Наимов дар зери расми навбатиаш чунин навиштааст: ман падарам ва қаҳрамони UFC Ислом Махачев бо тамоми ҷалоли худ. Махачев шахси хоксор ва хеле гуворо аст. бояд гуфт ки Наимов пас аз муваффақ шуданаш дар мусобиқаи UFC 294 бар зидди Натаниэл Вуд айни ҳол ба Каъба сафар кардааст ва баъдан ният дорад ба Тоҷикистон баргардад. мо бошем ин қаҳрамонро дар ватан интизор хоҳем шуд. Дана Вайт ваъдаи Ислом Махачевро иҷро кард. суханҳои Ислом Махачев ки директори UFC Дана Вайтро ба ҳайрат овард, дар девори толори UFC овизон карда шуд. 2 ҳафта пеш Дана ба хабарнигорон гуфта буд ки ӯ ба ҷанговари рус Ислом Махачев ифтихор мекунад, чун дар як муддати кӯтоҳ розӣ шуд ки бо Александр Волконовский муҳориба барад. Дана Вайт маънои суханҳои Исломро ки дар девори институти UFC овизон кард чунин шарҳ дод: дар як муддати кӯтоҳ ба ӯ мубориза бо Волконовский пешниҳод карда мешавад ва Ислом мегӯяд: ин чӣ гуна унвон аст? ин маънои онро дорад ки ту беҳтарин дар ҷаҳон ҳастӣ ва агар ту беҳтарин дар ҷаҳон бошӣ, пас барояд муҳим нест ки киро бар зидди ту мегузоранд. ман чӣ гӯям? не, ҳеҷ гоҳ. биёед ин корро мекунем. Ислом Махачев ҳимояи мувофиқии камарбанди қаҳрамони вазни сабукро анҷом дод ва дар даври аввал Александр Волконовскийро дар UFC 294 дар Абу-Даби бо нокаути техникӣ шикаст дод. рақиби навбатии ӯ эҳтимол Чарлз Оливейра хоҳад шуд ки моҳи марти соли 2024 бо ӯ вомехӯрад. Макс Холливей Ҷастин Геҷиро ба муҳориба даъват кард. як муҳориба барои мухлисон чӣ фикр дорӣ? Дана Вайт тасдиқ кард ки Чарлз Оливейра ҳанӯз ҳам барои Ислом Махачев аст. бинобар ин Геҷи бояд интизор шавӣ ё бо касе муҳориба намоӣ, гуфт Макс. дар ҷавоб Ҷастин Геҷи ба даъвати Макс чунин посух дод: ман умуман намехоҳам бо Холливей муҳориба барам. ман хоҳиши задани ӯро надорам ва ин шарт нест. ман ӯро дӯст медорам. ӯ дӯсти хуб аст. мо шахсан шинос нестем, аммо ман мухлиси ашадии ӯ ҳастам. ман беҳтараш ба ӯ осеб нарасонам, аммо агар лозим мешуд шояд ин корро карда метавонистам. дӯстони азиз, ин буд хабарҳои омоданамудаи мо аз ҷаҳони MMA. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.